ассалому алейкум бинандагони гироми, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. бинандагони гироми, ҳоло дар оғози барнома шуморо бо ду қарори раиси шаҳри Панҷакент шинос менамоем. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъвати шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1998-2007 ба хизмати ҳарбӣ дар моҳҳои октябр-ноябри соли 2025. мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, моддаи 57 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 августи соли 2025 таҳти рақами 1071 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 июли соли 2021 таҳти рақами 299 дар бораи тартиби адои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ ва қарори раиси вилояти суғд аз 2 сентябри соли 2025 таҳти рақами 218 дар бораи даъвати шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1998-2007 ба хизмати ҳарбӣ дар моҳҳои октябр-ноябри соли 2025 қарор мекунам. моҳҳои октябр-ноябри соли 2025 дар ҳудуди шаҳри Панҷакент шаҳрвандони ҷинси мард ки то рӯзи даъват ба синни 18-солагӣ мерасанд, инчунин шаҳрвандони синну солашон калон ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карда шаванд. барои ташкил ва гузароидани даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ комиссияи даъватии шаҳри Панҷакент таъсис дода шавад. комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент рӯйхати даъватшавандагони аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ намударо тартиб дода барои кофтуков ва ба комиссияи даъватии шаҳри Панҷакент ҳозир намудани онҳо ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ирсол намуда дар мавриди зарурӣ рӯйхатро барои андешидани чораҳо ба прокуратураи шаҳри Панҷакент пешниҳод намояд. даъвати ҷавонони солҳои таваллуди 1998-2007 ба хизмати ҳарбӣ зери назорати қатъӣ гирифта оид ба рафти даъват ҳар 10 рӯза ба раиси шаҳри Панҷакент маълумоти муфассал пешниҳод намояд. шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент тибқи тартиби муқарраршуда ёрии амалӣ расонида нисбати шахсоне ки аз даъват ба хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд мувофиқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон чораҷӯӣ намояд. барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар комиссарияти ҳарбӣ ва атрофи он шумораи муайяни кормандони милитсияро сафарбар намояд. барои гусели даъватшавандагон ба ҷои таъиншуда тибқи дархости комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент дар рӯзи гусел нақлиёти махсус ва кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакентро сафарбар намояд. ба раёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент супурда шавад ки тибқи дархости комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент аз ҳисоби маблағҳои пешбинишудаи соли 2025 соҳаи 07 ба маблағи 213505 сомониро сари вақт ҷудо намояд. беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент барои муоинаи назорати тиббии даъватшавандагоне ки аз ҷониби комиссияи даъватии шаҳри Панҷакент даъват шуданд табибону мутахассисони ботаҷрибаро сафарбар намояд. раисони маҳаллаҳо ва ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Панҷакент бо дарки масъулият якҷо бо комиссарияти ҳарбӣ инчунин дигар мақомоти давлатӣ, корхона, муассиса ва ташкилотҳои дигар сарфи назар аз шакли моликият ва ташкили ҳуқуқӣ ӯҳдадоранд. даъватшавандагон ва шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор доштаро ба ҳисоб гирифта дар муҳлати 1 ҳафта ба комиссариятҳои ҳарбӣ хабар диҳанд. бо дархости комиссарияти ҳарбӣ маълумот оид ба шаҳрвандони ба қайди ҳарбӣ гузошташаванда ва дар қайди ҳарбӣ қарор доштаро ки барои дохил кардан ба ҳуҷҷатҳои қайди ҳарбӣ заруранд фиристанд. шаҳрвандонро оид ба даъвати комиссарияти ҳарбӣ хабардор намоянд.
ба шаҳрвандон имконияти саривақт ба даъвати комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуданро таъмин намоянд. бо мақсади ба низом даровардани тартиби даъвати ҳарбӣ ва ба қайдгирии шахсони даъватшаванда то ба итмом расидани муҳлати даъвати ҳарбӣ баргузор намудани тӯю маъракаҳои домодию арӯсии шаҳрвандони синну соли даъватӣ, инчунин ба қайд гирифтани ақди никоҳи онҳоро бо комиссияи даъватии шаҳри Панҷакент ҳамоҳанг созанд. бахши саноат, нақлиёт ва хизматрасонии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент якҷо бо роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент то нуқтаи таъиншуда бо нақлиёти мусофиркашӣ таъмин намудан мусоидат намоянд. шӯъбаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, маориф, бахшҳои фарҳанг, кор бо ҷавонон ва варзиш, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо, рӯзномаи маҳаллии Зарафшон, омодагӣ ва рафти даъвати шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ ба таври васеъ инъикос намуда, хизмати ҳарбиро дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон тарғиб намоянд. шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент ва роҳбарони муассисаҳои таълимии шаҳри Панҷакент кормандони техникиро ба комиссияи даъватии тирамоҳии соли 2025 ҷудо намоянд. барои таъмини нақшаи даъвати тирамоҳии соли 2025 ва ҷамъбасти он, ҷамоатҳое ки нақшаи даъватро пеш аз муҳлат иҷро менамоянд қадршиносӣ карда шаванд. қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 13 марти соли 2025 таҳти рақами 109 дар бораи даъвати шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1998-2007 ба хизмати ҳарбии моҳҳои апрел-майи соли 2025 аз эътибор соқит дониста шавад. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ва комиссари ҳарбии шаҳри Панҷакент Абунасрзода гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи муташаккилона гузарондани маъракаи қабули обуна ба рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ барои соли 2026. мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, моддаи 57 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, қарори раиси вилояти суғд аз 28 августи соли 2025 таҳти рақами 217 дар бораи муташаккилона гузарондани маъракаи қабули обуна ба рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ барои соли 2026. мақсади баланд бардоштани нақши матбуоти даврӣ дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсӣ, таъмини фазои иттилоотӣ ва ташвиқу тарғиби васеъи сиёсати дохиливу хориҷии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунам. моҳҳои август-декабри соли 2025 дар ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳо, ҷомеаҳои меҳнатӣ, маҳаллаҳои шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот маъракаи қабули обуна ба рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ барои соли 2026 муташаккилона гузаронида шавад. ҳайати ситоди шаҳрии обуна 2026 ва рӯйхати сохторҳои масъули обуна ба рӯзномаву маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ тасдиқ карда шаванд. нақшаи обуна ба рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ барои соли 2026 тасдиқ карда шаванд. роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳо, раисони кумитаҳои маҳал ва ҷамоатҳои деҳот ситодҳои шаҳрии обуна 2026-ро таъсис дода ба фаъолияти мутасаддиёни маъракаи обуна шароити мусоид фароҳам оваранд. обунаи шахсӣ, дастаҷамъона ва идоравиро дар ҳамаи корхона, муассиса ва ташкилотҳо сарфи назар аз шакли моликият, тобиати идоравӣ ва фаъолияти хоҷагидориашон васеъ ба роҳ монда барои дар соли 2026 ҷиҳати ҳарчи бештар намудани шумораи муштариёни рӯзномаю маҷаллаҳо тадбирҳои мушаххас андешанд.
дар доираи санадҳои қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон обунаи сохторҳои соҳаи маориф, китобхонаву муассисаҳои фарҳангӣ, нигаҳдории тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, марказҳои ҷавонон, марказҳои солимгардонии калонсолон, қисмҳои ҳарбӣ, дидбонгоҳҳои сарҳадӣ, бошишгоҳҳои саҳроӣ, хоҷагиҳои деҳқониро бо матбуоти даврӣ, ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, маркази алоқаи почтавии шаҳри Панҷакент якҷо бо роҳбарияти идораи рӯзномаҳои вилоятӣ, нашрияҳои соҳавӣ, мухбирони махсуси рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ дар шаҳр барои муташаккилона гузаронидани маъракаи обуна 2026 тадбирҳо андешанд. роҳбарони шӯъбаю бахшҳо, корхонаву ташкилотҳо ва дигар воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр рафти маъракаи обуна ба рӯзномаю маҷаллаҳоро зери назорати ҷиддӣ баранд. сармуҳаррири рӯзномаи шаҳрии Зарафшон, мухбирони дар шаҳрбудаи нашрияҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ баҳри ба табу завқи хонандагон мувофиқ намудани маводи чопии нашрияҳо ва тарғиби маъракаи обунаи соли 2026 чораҳои мушаххас андешанд. роҳбарони шӯъбаю идораҳо, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва дигар сохторҳои марбута оид ба рафти иҷрои қарори мазкур ҳар 20 рӯз ба унвони ситоди шаҳрии обуна 2026 маълумоти хаттӣ пешниҳод намоянд. қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 6 сентябри соли 2024 таҳти рақами 330 дар бораи муташаккилона гузаронидани маъракаи қабули обуна ба рӯзномаю маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ барои соли 2025 аз эътибор соқит дониста шавад. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини раиси шаҳри Панҷакент гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. дар ҷаласаи назоратии ҳафтавории раиси шаҳри Панҷакент фаъолияти соҳаҳо дар ҳафтаи гузашта таҳлилу баррасӣ гардида барои ҳафтаи нав нақшаи вазифаҳо муайян шуда. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷаласаи ҳафтавории назоратии навбатӣ доир гардид, ки масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ мавриди таҳлил қарор гирифт. комиссари ҳарбии шаҳри Панҷакент Абунасрзода Мирзо вобаста ба нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот дод. зикр гардид, ки мувофиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар даъвати тирамоҳии имсола ҷавонони соли таваллудашон 1928-2007 ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешаванд. имрӯзҳо барои фиристодани навдаъватшавандагон шароит муҳайё буда боиси ифтихор аст, ки ҷавонон худ ба комиссарияти ҳарбӣ омада номнавис мекунанд. фаъолияти соҳаи маориф мавриди таҳлил қарор гирифт. аз оғози соли хониши нав қариб 1 моҳ сипарӣ шуд. дар ин муддат дермонии хонандагон ба дарс ва ё бесабаб дар дарс набудани онҳо ба назар мерасад. инчунин барои ба зинаи сеюми таҳсил фарогирифта шудани духтарон чораҳо андешида бо волидайн ва омӯзгорон суҳбатҳои озод ташкил карда шавад, чун ин яке аз муаммоҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. иттилоъ дода шуд, ки дар соли хониши 2025-2026 2650 нафар духтарон дар синфи даҳум таҳсилро идома дода истоданд. 355 нафар бошад пас аз хатми синфи нӯҳуми мактаби миёна дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи олӣ хонишро идома дода истоданд. баробари ин ҳастанд духтароне, ки аз таҳсил тамоман дур монданд, яъне умуман дар мактаб намехонанд. сабаб набудани вазъи иқтисодии оила ва ё саломатӣ. инчунин 3 нафар волидайн вобаста ба оне ки фарзандонашон ба таҳсил фаро гирифта нашуданд, парвандаи ҷиноӣ оғоз шудааст. мудири шӯъбаи маориф вазифадор карда шуд, ки муаммои ҷойдошта ба зудӣ ҳал карда шавад, яъне духтарон ба зинаи сеюми хониш пурра фаро гирифта шаванд. агар кӯмак лозим шавад, ёрӣ расонанд. зеро духтарон оянда зан, модар, тарбиятгари насли нав буда, дуруст ба камол расидану донишманду соҳибтахассус гаштанашон аввал аз волидайн, модарон вобастагии калон дорад. бинобар ин тадбирҳои зарурӣ андешидан
шарт ва зарур аст, таъкид намуд раиси шаҳри Панҷакент. Инчунин дар ҳафти ҷаласаи ҳафтавор муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода вобаста ба маъракаи обуна 2026 ибрози андеша кард. Қайд гардид ки барои дар сатҳи баланд ба анҷом расонидани ин чорабинӣ корхонаву ташкилот ва муассисаҳо вазифадор шуданд ва то муҳлати муайян гардида нақшаи обуна ба рӯзномаву маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ 100% иҷро хоҳад шуд. Барои ин ситоди обуна 2026 низ ташкил карда шудааст ва аз корҳои иҷрошуда ҳисобот пешниҳод карда мешавад. Дастур дода шуд ки барои фаъол будани роҳбарони корхонаву ташкилот дар ин маъракаи муҳим корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ амалӣ шуда тадбирҳои мушаххас андешидан лозим аст. Пас аз шунидани маълумот ва таҳлилу баррасии масъалаҳои дар боло зикршуда, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз муовинон ва масъулини соҳаҳо вобаста ба масъалаҳои зимистонгузаронии солҳои 2025-2026, таъмини захираҳои зидди лағжиш, мунфаршкунии роҳҳо, сохтмон ва бунёди коргоҳҳои саноатӣ, муассисаҳои таълимӣ ва кӯдакистонҳо, сатҳу сифати истеҳсоли либосҳои ягонаи мактабӣ, амнияти озуқаворӣ, тозагии муҳити зист, чароғонкунии кӯчаҳои марказӣ ва маҳаллаҳо, ҷамъоварии ҳосили деҳқон, шудгор ва ба кишти тирамоҳӣ омода намудани замин ва монанди инҳо мавриди пурсиш ва таҳлил қарор дод. Маҷлиси ҳафтавор бо вазифагузориҳои навбатӣ анҷом ёфт. гузориши Муиниса Атамуллоева, Талабшо Тошев. барномаро идома медиҳем. ҳар сол санаи 22 сентябр дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи рӯдакӣ бо чорабиниҳои адабию фарҳангӣ таҷлил мегардад. тибқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент силсилаи чорабиниҳо баргузор гардиданд ки аз ҷараёни онҳо дар идомаи барнома гузоришҳо манзури шумо мегардад. идомаи ин мавзӯъ ба ифтихори рӯзи рӯдакӣ дар китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент чорабинии адабию фарҳангӣ баргузор гардид. 22 сентябр ҳамасола дар кишвари азизамон Тоҷикистон рӯзи рӯдакӣ таҷлил карда мешавад. устод Рӯдакӣ ҳамчун офаридгори назми оламгир дар ҳама давру замонҳо нубуғ ва ҳунари суханварӣ дошта, шеъри ҷовидонааш аз қаъри асрҳо шевои гуворо ба гӯш мерасад ва дилҳоро мусаххар месозад. мақоми баланди қофиласолори назм ва тоҷи адаби тоҷик устод Рӯдакӣ дар сарзамини поки Нёгон ҳамеша барқарор устувор монда, ҳамчун чароғи дудмони олисомон фуруғи абадият дорад. бахшида ба рӯзи рӯдакӣ дар толори хониши китобхонаи марказӣ ба номи Убайд Раҷаб бо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи Разин бо роҳбарии омӯзгор Хоҷаева Гулбаҳор ва сардори шӯъбаи хизматрасонии китобхонаи марказӣ Бобо Калонова Мадина маҳфили рӯдакихонӣ баргузор шуд. дӯстдорони шеъру калом аз ашъори мондагори устод Рӯдакӣ бо маҳорати баланд шеърҳо қироат намуданд. бояд гуфт ки имрӯз ҳам шеъру волову сухани миллатсози устод Рӯдакӣ ба рамзи фарҳанги оламгири тоҷик ба хиратмандӣ ва созандагиву накӯкорӣ табдил ёфта дар шинохт ва беҳдошти асолати миллӣ нақш мегузорад. фарзандони мо имрӯз бо шеъри ӯ дарси маърифатмандиву одамгарӣ, дарси хирату садоқат, муҳаббат ба ватан ва парастиши онро меомӯзанд. ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. арҷгузориву эҳтироми устод Рӯдакӣ аз ҷониби ворисони миннатпазираш дар сатҳи шоиста қарор дорад. Рӯдакӣ рафту монд, ҳикмати ӯ гул березад, нарезад аз вай бӯй. гузориши Майсара Тилоева ва Шӯҳсан Солиҳов. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39-уми деҳаи Шаршара аз ҷониби намояндагони ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед чорабинӣ доир гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба идомаи ин мавзӯъ. дар доираи лоиҳаи масъулияти бештар, зарфияти беҳтар, дигаргуниҳои амиқтар, дастгирии созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ барои рушди ҷомеаи фарогир дар Тоҷикистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 дар деҳаи ҳадафии лоиҳа деҳаи Шаршара баҳри баланд бардоштани сатҳи огоҳкунии ҷавонон чорабинии иттилоотӣ дар мавзӯъҳои конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи маъюбон, маъюбият ва
пешгирии он баргузор гардид. Қайд гардид ки ба тасвиб расонидани конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои шахсони дорои маъюбият тақозо менамояд ки сиёсат, стратегияҳо ва барномаҳо дар соҳаи маориф барои пешбурд ва таъмин намудани таҳсилоти фарогир мутобиқ карда шаванд. ЮНЕСКО барои амалӣ намудани таҳсилоти фарогир дар якҷоягӣ бо шарикони ҳамкор бо мақомотҳои давлатӣ дар сатҳи маҳал, донишгоҳҳо ва ҷомеа дар саросари кишвар фаъолият мебарад ки он барои фарогирии кӯдакони дорои маъюбият ба муассисаҳои таълимӣ замина муҳайё месозад. ЮНИСЕФ ҳифз ва пешбурди ҳуқуқҳои кӯдакон ва занонро дар сатҳи глобалӣ тарғибу ташвиқ менамояд ва конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои шахсони дорои маъюбият воситаи калидӣ барои муваффақ шудан ба ин ҳадаф ба шумор меравад. пас аз суханронии кормандони ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед бо ҷалби хонандагони муассиса ва омӯзгорон барномаи фароғатӣ мақсаднок омода ва пешниҳод гардид. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 39 вобаста ба мавзӯи мазкур озмуни рассоби беҳтарин роҳандозӣ гардида дар ин чорабинӣ он ҷамъбаст гардид. ба иштирокчиёни озмун ифтихорномаҳо тақдим гардид. ҳамзамон ба Каромат Ашрапова, роҳбари гурӯҳи волидони кӯдакони маъюбиятдошта дар деҳаи Шаршара, барои саҳмгузорӣ дар чорабиниҳо сипоснома тақдим карда шуд. дар охири чорабинӣ директори муассиса Мавлонова Наргиса оиди таассурот ва муҳимияти ин чорабинӣ суханронӣ намуд. ба иштирокчиён 70 адад варақаҳои иттилоотӣ тақсим карда шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як хушхабари варзишӣ мутаваҷҷеҳ бошед. дар рӯзи охирини нахустини ҷоми ҷаҳон оид ба самбо ки дар шаҳри Душанбе бо иштироки беш аз 220 варзишгар аз 12 давлат баргузор гардид, паҳлавонони Тоҷикистон аз намуди самбои размӣ байни мардон соҳиби 6 медаль, аз ҷумла 2 медали тилло, 2 нуқра ва 2 биринҷӣ гардиданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. медалҳои тиллоро Холид Талибзода ва Фаридун Одилов, медалҳои нуқраро Мустафо Алибеков ва Ҳисайн Ҷамахонӣ ва медалҳои биринҷиро Исфандиёр Холов ва Саймуҳаммад Исматзода ба даст оварданд. ёдовар мешавем ки мусобиқа санаҳои 20-21 сентябр баргузор гардида, варзишгарон дар ду бахш самбои варзишӣ ва самбои размӣ дар 14 вазн байни мардону занон рақобат карданд. бояд гуфт ки дар маҷмӯъ варзишгарони Тоҷикистон дар ин мусобиқа байни мардон соҳиби 9 медаль, аз ҷумла 2 тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷӣ гардиданд. боз як хабари варзишӣ. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент байни дастаҳои саразми шаҳри Панҷакент ва сарои камари ноҳияи Панҷ мусобиқаи футбол доир гардид. рӯзи 20 сентябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент мусобиқаи футбол даври 19 дар лигаи якум байни дастаҳои сарои камар ноҳияи Панҷ ва саразм Панҷакент баргузор гардид. мусобиқа бисёр дар ҳавои дӯстона гузаронида шуд. аз аввали бозӣ бозингарон маҳорати баланд нишон дода мехостанд аз ҳарифи худ бартариро ба даст биёранд. бояд қайд кард ки дастаи меҳмонон дар нимаи бозӣ, яъне дар дақиқаи 37 чустучолокӣ нишон дода ба дарвозаи саразм Панҷакент як гол ворид карданд. голро бозингари дастаи сарои камар ноҳияи Панҷ Насим Маҳмадқулов ба даст овард, ки ин ғолибияти дастаашро таъмин кард.
ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи Саройкамар 5 ба итмом расид. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Талабшод Тошев. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.